тақдири интихоботро ки ва чӣ гуна ҳал мекунад? То куҷо раъи мардум дар он таъсир дорад ва оё тақаллуб дар ҷараёни интихобот сурат мегирад ё на? Бо чунин суолҳо мо ба баъзе аз раҳгузарони шаҳри Душанбе муроҷиат кардем. Халқ ҳал мекунад. бовар доред ки раъи мардум таъсир хоҳад гузошт? Бовар аст, чӣ даба нест. ҳозир дигар хел вақта, ҳозир халқи овоз диҳад, ҳамаш нағз мешавад. ба фикри шумо тақаллуб дар ҷараёни интихобот сурат мегирад ё не? Ба фикри ман не. ҳамун халқа ёхи ҳамун овоз натиҳана ҷо мешава ҳам тағдиреш. албатта аз назари ман ин давраҳо ва ин воқеаҳо, ин қиссаҳое ки мегузарад як 100 соли охир ки мардум тариқи интихобот роҳбар ё вакили худашона интихоб мекунад, як пулшӯӣ, як харҷи беҳудае беш нест ки ин тақдир пешакӣ ҳал шудааст дар кадом идораҳои болоӣ ва ин ҳатто дар демократиятарин кишварҳои Аврупо ба назари ман чунин аст ки пешакӣ ҳама чиз ҳал шудааст. Ин як гурӯҳи махсусе ҳаст дар ким куҷо нишастанд, онҳо худашон мегӯянд ки имсол демократҳо бояд ҳоким бошанд, имсол социал-демократҳо, як 100 сола коммунистҳо, як 50 сола намедонам худое накунад аграрӣ ё ҳар чизи дигар. Онҳо дар куҷо ҳастанд ки идора мекунанд? халқ ҳал мекунад. бовар доред ки раъи мардум таъсир хоҳад дошт? вобаста ҳамун мисол ҳамун депутатҳо бошад. тақдири интихоботро ки ҳал мекунад? ҳукумат ҳал мекунад. ҳукумат халқ ҳал карда наметавонад. барои чӣ? ҳеҷ чӣ таъсир надорад овози мардум. мана хусусан намояндаҳои вакилои мардум ки интихоб мекунанд, онҳо ҳам мебиёнд ваъда, агар ҳоло ки вохӯрӣ накардист, мо онҳоро намешиносем, вохӯрӣ намкунанд, ваъда метиҳанд мераванд. барое ки аз таҷрибаи соли интихоботи гузашта маълум буд, намояндаи мардумӣ омад, ваъдаи бисёре кард, рафт, дигар то ҳозир дар 5 моҳ надидем ягон маротиб. интизор меравад ҳудуди 500 нозири байналмилалӣ ҷараёни райдиҳиро назорат кунанд. нозирони созмони амният ва ҳамкории Аврупо ки то ҳол интихоботҳои Тоҷикистонро назорат карданд, гуфтанд ҳеҷ яке аз онҳо мутобиқ ба меъёрҳои байналмилалӣ ва шаффофу одилона сурат нагирифтанд.